ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастин, соғ саломат ҳастин. Масъалаи ҳами ред бародаро, масъалаи ред ҳози ака ҳами гап рафтестай. Ана нигаҳ кунед да бародари азиз, масъалаи ред на самом деле ҳаст. Масъалаи ред ҳаст, вале ман пака миқа маълумоти дорам ки ҳами границада ҳай, фақат раи границада. Нигаҳ кунед бародари азиз, шумо агар бихоҳед ки кадомед ки и ҳамо одамои дахл дора ки бародари азиз мехоҳанд ки граница браванд, шумо мехоҳед ки агар ҳамин маълумота паратар шуби бифаҳмед бародари азиз, комед ки мехоҳем бифаҳмедаш, ман инҷа номертон мемонам бародари азиз, кадомед граница раҳ киен занг бизанед акада мепурсенеш мегӯян ака мақсад раҳ чӣ хелае, раҳ соза ё ки тенҷае, зангш мезанӣ, хоб қадиш гап мезанӣ, чақчақ мекунӣ, мегира мебара и меёрад. барое ки ин мардак раҳ даҳай ин медонад дарун чӣ гапа дар раҳ чӣ гап ҳаст ё ки нест. ана ин бародар да занг бизанен граница мошиношин аҷа мебурояд, мошинои хуб дорад, иншоалло ки мерен и мегарден меоем бародари азиз. хоб ай фурсати муносиб истифода мебарам бародари азиз, кадомед ки агар ки яъне ки билет хариданӣ боша, наве ки билет мехаред фантон мекунад, мерен аэропорта, баъд занг мезанед мегӯян ака ай фалонӣ гирифтем фанмон кардай ку ё ки беҳмадониш гирифтем фанмон кардай. Че фалониву беҳмадониву намедоненаш киян чиян, эҷа авиакаса мебурояд, метавонед ки занг бизанед бе проблема харидорӣ кунед. Ман худам ҷавоб мегӯям бародари азиз, алҳамдулилло ки чӣ проблемае шид то имрӯза ҷавоб гуфтем, чизе мешавад дар чиз ҷавоб мегӯем. хоб масъалаи ред бародари азиз, масъалаи реди ки ҳозир шумо мегӯянаш, ман ред надидестам, то есть дурунода, ман дар дуруно ина Москвада бадро дар метро мегӯянд, дар метро бародаро мешава одамое ки яктанимташа любойча меқапанд, хеле меқапанд, то што мегӯянд ҳамаша ҷамъ мекунанд мебаранд. Ман бародаро чӣ рума сиёҳ кунам, бачаята ҳамин редани худо бикуша, мара мефорам ки марам намефора, худо ҷувони маргиш бикуша қати редаш, марам намефора бародаро, но чизира ман надидам намедонам. Як галасавоя ман миллион бор мегӯям бародаро лайк бимонем, комментария бонем ки шутоби навори мо паҳм шава, шумо намекунед. Неки як масъалае ки ҳичи неста, як галасавои роӣ мекунад, тамом дига паникаш мекунед, и дар иш фирметен, и дар иш фирметен. Одамое ки ред мекунанд бародаро, ма раньше медонистам ки ҳамин корора тиха мекарданд, то есть тиха тишина мекарданд, ҳамин кора мерафтан меқапидан, одамора мегирифтанд. Но и хеле ред шама навдестам ки мегӯянд реди чӣ будасай, паника будасай, што паникаш мекунанд, баъд мераванд ред мекардастанд. митороша навдидестам бародаро, намедонам, и боварам надорам. Хай намедонам бародари азиз, агар ягон татуна биқапанд ё ки намедонам дар ягон ҷо даромадан камера кунед, навор кунед, партоенам, хай намедонам, ишон метавонам бародаро ки на самом деле ҳаст. ман чизира надидам бародаро, намедонам. Медонам ҳо дар объектҳо дар миҷоҳо гуфтестанд ки надроен, яъне ки бедокументоша бировардестанд, што кор накунед, пака як ҳафта воре ҳамин хеле. Ну может боша бародаро, может бит боша, но ман надидам, чӣ рума сиёҳ кунам. хай эҳтиёт кунем бародари азиз, кадомед ки бедокументен, барои бедокументҳо бародари азиз фуромӯш накунед, ҳаррӯза ҳай ҳамин барои одами бедокумент любое время бигем амуда рейда, барои чӣ, барое ки любое время меқапаш, биромад меқапаш, биромад бедокумент қабидиш меқапа, мегира мебараш, ё ки ягон срӯша мегира уиш метаҳи, ё ки ягон чизи дигар. барои ҳам қадар бародари азиз, ин масъалаода метавонед эҳтиёт кунед. Действительно одамое ки бедокумент, комед ки документ дорӣ, иншоалло ки пака тенҷа ягон гап нест, иш занг зад, ака документам дошта бошӣ, мегӯянд мебаранад, ана депортат мекунанд, ана хелид мекунанд. бародари азиз, агар басншона ягон гизалагӣ накунед, басншона ягон зӯрӣ накунед, басншона ягон чиз накунед, ба фикри ман ки ҳамвоам одаманд мефаҳманд. Не ки дар киҷое ки дидам бародари азиз зӯрӣ кардагиян, басншона хестагиян, вая мехоҳад намехоҳад, чизи дошта боша надошта боша, коршона мекунанд дар ҳақшон. ира ман бе ягон самниватса, бе ягон чиз и гап мезанам ки и кор бад и мешавад далшиш. барои ҳам қадар бародаро зӯрӣ накунем, басншона ба худо қасам зӯрӣ накунем, бефоидаe, просто меқапантон чорта чақчақ кунен, ҳами ба илтимосу ба ҳамин чиз тамом, корбортон ҳама 100%
мерем гардани хама шамшер намебара, бародарои азиз, гардани хама шамшер намебара. Но действительно масъалаи граница да, бародарои азиз, маълумот дорем ки каломеш ки на документошон ҷазира рада меқапаншон, баъзеша суми вазмин мегиранд, баъзеша ҳуй наметан. барои ҳам қадар масъалаи граница да хуб пирсон кунен, ба коме ки мере намерен хуб пирсон кунен, абад бирем бародари азиз. дига ман ягон маълумот надорам бародаро, дар берунам фиргаштестам, фақат инҷай ҳама 100%. агар ки бибинем ки ягон гап ҳаст, бародари азиз, мерасон ту. яъне ки ман гуфтам ҳама 100%, бо сраза душмон ҳақурат накунем ки ана мора бурдана, ана ихел. бародаро чизеро ман надидистам, барои ҳам қадар бидан як-ду одами шинос бидан, ҳами галасовиаро икам даи мега паника мега, и просто хичон ҳами хел паника кистан. ман намедонам и паника да кие, фақат дами мардами хидмона, мардами дигаву дигаша, мардаме ки яъне ки ҳами документ қатӣ мегарданд, дигаша ман намедонам бародаро. худо нигаҳбонтон бошад, дар амони аллоҳ бошен. хай ягон гап хабар шид, иншоалло ки мегем то худованд ягон гап хабар нашава, иншоалло ки ба хайра. дар амони аллоҳ бошед.